ҷумҳурии Тоҷикистон бо дар назар дошти мавқеи ҷуғрофӣ ва иқлими худ дорои захираҳои бузурги гидроэнергетикӣ мебошад. Мавқеи калидии кишвар дар минтақа ва захираҳои васеъи табиӣ имконият медиҳад, ки Тоҷикистон ба яке аз тавлидкунандагони асосии нерӯи сабз табдил ёбад. дар сурати пурра истифода бурдани тамоми захираҳои гидроэнергетикии кишвар, Тоҷикистон на танҳо метавонад бо барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза тамоми қаламрави кишварро таъмин намояд, балки ба содироти мунтазами он ба давлатҳои ҳамсоя ва берун аз минтақа низ иқдом кунад. бо дарки аҳамияти ин соҳа, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали истиқлоли давлатӣ расидан ба истиқлолияти энергетикиро яке аз ҳадафҳои стратегии сиёсати дохилию хориҷии худ эълон намуд ва дар ин самт тадбирҳои зиёд ва пайваста амалӣ мегарданд. яке аз масъалаҳои доимӣ ва дар меҳвари таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии кишвар қарор дошта, ин истифодаи самаранок, мақсаднок ва сарфакоронаи нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодабарии он мебошад. Истифодаи дурусти барқ нишонаи фарҳанг ва эҳтиром ба ҳуқуқу манфиатҳои дигарон маҳсуб меёбад. ин амал ба устувории иқтисодӣ ва таъмини рушди ҷомеаи мутамаддин мусоидат мекунад. баъд аз ба имзо расидани қонуни мазкур, мо кормандони соҳаи энергетика бояд барои истифодабарии сарфакорона ва самаранокии нерӯи барқ ба ҳама намуди истифодабарандагони барқ бештар корҳои фаҳмондадиҳӣ ва дастуру супоришҳо оиди бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дар ин самт корҳои заруриро ба роҳ монем. барои пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва ҷорӣ намудани тартибот дар соҳаи таъминоти барқ ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуданд. тибқи он, барои дахолат кардан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ, тағйир додани нишондодҳои он, истифодаи барқ беҳисобкунак ё бешартнома, шахсони воқеӣ ба андозаи аз 20 то 30 нишондиҳанда, мансабдорон аз 30 то 50 нишондиҳанда ва шахсони ҳуқуқӣ аз 200 то 300 нишондиҳанда ҷарима мешаванд. агар чунин кирдор дар давоми як сол пас аз татбиқи ҷазои маъмурӣ такроран содир гардад, шахс метавонад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад. ҷарима аз 365 то 547 нишондиҳанда ё маҳрум сохтан аз озодӣ то 3 сол муайян шудааст. агар ин амали ҷиноятӣ бо истифода аз мақоми хизматӣ дар ҳаҷми калон ё бо маслиҳати пешакӣ содир шавад, ҷазо то 6 сол маҳрумият аз озодӣ ва маҳдудиятҳои дигарро дар бар мегирад. дар ҳолати содир кардани чунин кирдорҳо ба миқдори махсусан калон ё тавассути гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ, гунаҳкорон метавонанд ба муҳлати аз 6 то 10 сол аз озодӣ маҳрум карда шаванд. ҳамкории шаҳрвандон бо ширкатҳои таъминоти барқ, риояи талаботи қонунгузорӣ ва истифодаи самараноки манбаъҳои энергетикӣ аз ҷумла нерӯи барқ омили муҳими пешрафт ва суботи энергетикӣ ба ҳисоб меравад. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, аз сар карда аз санаи 2 апрели соли 2025 тибқи тағйироти илова дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахусус татбиқ намудани ҷазоҳои сангин бе шартнома бе ҳисобгираки барқӣ, насб намудани таҷҳизотҳои барқӣ, чӣ дар хона бошад, чӣ дар корхона, новобаста аз шакли моликият, ҷазоҳои сангинтар пешбинӣ шудааст. яке аз ҳадафҳои стратегияи мамлакат ин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ мебошад. имрӯз вақти он фаро расидааст, ки ҳар як шаҳрванди мамлакат саҳми худро барои расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, ин яъне сарфаи сариштакорона истифода бурдани нерӯи барқ, яке аз омилҳои ва ҳадафҳои стратегияи мамлакат ба ҳисоб меравад. тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат ва ниҳодҳои дахлдор ба таъмини истифодаи қонунии захираҳои энергетикӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ ва рушди нерӯи сабз нигаронида шудаанд. аз ин рӯ, масъулияти ҳар як шаҳрванди мамлакат дар истифодаи дуруст ва сарфакоронаи нерӯи барқ на танҳо уҳдадории ҳуқуқӣ, балки амали ватандӯстона мебошад. аз тарафи кормандони шабакаҳои барқ шаҳри Бухтар дар якҷоягӣ бо тамоми мақомотҳои қудратӣ, ки дар ҳудуди шаҳри Бухтар мебошанд, дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Бухтар дар байни муштариёни шаҳр корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда шуда истоданд, ки ба дуздии нерӯи барқ даст назананд. ҳама ин корҳо бо мақсади он равона карда шудааст, ки дар мадди аввал талафоти нерӯи барқ кам карда шавад, баъдан ба шаҳрвандон расонидани таъминоти нерӯи барқ хубтар шавад ва
махсусан дар арафаи тирамоҳу зимистони солҳои пешомада бояд ки таъминоти нерӯи барқ дар сатҳи ҳам ҷумҳурӣ ва дар сатҳи шаҳру вилоят низ беҳтар гардад. ҳама ин барои беҳбудии таъминоти нерӯи барқ барои шаҳрвандон мебошад. мо вазифадор ҳастем ки ҳамаи инро дар амал татбиқ намоем ва ба ҳамаи шаҳрвандон фаҳмонем ки оянда ба корҳои ғайриқонунӣ яъне қоидавайронкунии нерӯи барқ даст назананд. истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ аз нигоҳи иқтисодӣ на танҳо ба манфиати аҳолӣ, ташкилоту муассисаҳо ва корхонаю марказҳои хизматрасонӣ аст, балки нишонаи фарҳанги воло ва эҳтиром ба ҳуқуқу манфиатҳои дигарон мебошад. ин тадбирҳо ҷиҳати таъмини истифодаи қонунии захираҳои энергетикӣ ва танзими самараноки фаъолияти соҳаи барқ мусоидат менамоянд.